ассалому алайкум дӯстони азиз, маъдам тамошобинони канали Саудо ТВ. Имрӯз 13-07-2026 сол обши дӯстон 14 хона ҳай. Ними видео яъне ки 50% хонаҳо ай душанбе ҳай, 50% аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори Тоҷикистон дӯстон. Курси рубл аз бонки Эсхата дар рӯи экрани шумо нигоҳ кунен, муқоиса кунен, сумутона мақсади расчётона бигирем бачази 14 хонаи фурӯшӣ дар числаи 13 июли 2026 сол. Хонаҳои арзон дӯстон ҳаракат кардан абортон кардем. То охир тамошо кунен, иншоалло ки бовар дорам як 5-6 хонааш савдо мешавад дӯстон. Баъдан барои реклама дар WhatsApp муроҷиат карда метонен. роӣ кунен суратоша видеошие ки омада ай пеш навор мекунем. Навора шурӯъ мекунем дӯстон, видеоро то охир тамошо кунем. бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунен, фаъолият мекунен, бор ҷамъ кардани хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Торикистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Торикистон фура дулан меравад. дӯстои азиза, бор ба киҷо меравад? Прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марамат ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед бача азиз. боротон роӣ кунед, ай Торикистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунен, канал беҳад зур пеш афзай, силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. И бародар мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, мо да замин дар корай, мақсад ма замин мехарам, серьёзни гуфтестам. Саудо ТВ-ра гуфтам эълон кунам. ай душанбе тарафҳои мошинбозор 4 сотиқ замин боша мешава. Кадомитон ами тарафҳои мошинбозор то 4 сотиқ замина фурӯшӣ дорен, дар WhatsApp мо бинависем. рақамои WhatsApp ахираш 2806. дӯстон бетараф набошен, ҳами яка серьёзни замин харай, кадомитон дора ина марамат беҳтарин шанс барои савдо кардани замини шумо ака мехара, нависениша. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. дӯстои азиз, квартираро бинен кадом ҳолатда қарор дорад. пушти ҳайкали модар назди доми KFC да қарор дорад. ду комнатага дар ошёнаи 11 қарор дорад. масоҳаташ 56 квадратай. чӣ хеле ки мебинен бо тамоми санъаташ таъмир кардагай. ами KFC дӯстон хито медонен назди ҳайкали модар дай. ай душанбе омаданда пешай ҳайкали модар тарафи дасти чап дай ку дӯстон. ана ҳамиҷа KFC хулоса дар ҳами дом қарор дорад. 56 квадрат бо таъмири замонавӣ, арзиш 550 000 сомон. тамос тариқи WhatsApp дастӣ рӯи экрани шумо мондагием. лифт без камбудӣ кор мекунад. об свет ҳастай без проблема. ҳуҷҷатако 100%. наздикии ду боғча, мактаб, масҷид, шашума дел, як истгоҳ то бозор, таги дом аптека ва магазин ҳаст. мебелу маҳсулоти хона аз Туркия ва Эрон мебошад. нарх 550 000 сум бо муомила дорад. дӯстон варианти соз барои харид кардани шумо акада сум дар кор, марама срочно занг занен бигирениш. ва дӯстон мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. одамое ки ай хуҷанд квартираи арзон гуфтестем, марҳамат. як хонага квартира дар ошёнаи шашум ки бо масоҳати 47 метри квадратӣ, шаҳри Хуҷанд дар 8 маҳалла, микрорайони 8, 200 000 сум пашти бепул. ина марамат рақамои ахираш
48-84 метонен занг занед, боқӣ монда маълумотро бигирен. тиреза дора, перегородкаҳо кардагӣ, стяжка кардагӣ, шкатур кардагӣ. 47 квадрат ду хона мешавад. Дӯстон, акай хона кай ҳамин ду хонаи озод мешавад. занг зад пурсон шин. хонаҳои арзон ай кадом тарафҳо дар кортона шумода комментария кунен. кадомитон хонаи фурӯшӣ доред, рӯӣ кунем, ба зудӣ савдо мекунем. чунки Савдо ТВ хиттон шоҳидем ки дар якчанд сайтҳо хонаҳоро рекламагузорӣ мекуна. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. дар Соколни этаж ноҳияи Рӯдакида мо 159 000 сума хонаи тайёр дорем, дӯстон, ки варианти соз барои харид кардан ай. якхонага квартира дар ошиёнаи -1, яъне ки дар Соколни этаж қарор дорад. ноҳияи Рӯдакӣ, фабрика Ленинград, нигоҳ мекунад Душанбера. масоҳаташ 30 квадрат ай, дӯстон. 30 квадрат як хонаи калони хушроак ай, ки дорои баняву ҳоҷатхонаву кухнӣ. 150 000 бо арзон мешавад. занг занен, саросимавол бихарем бачаҳо. срочна фурӯшӣ дар гардиши фабрика назди коллеҷ Евроремонт хона дар Соколни этаж подвал ҷойгир аст. обсвети доимӣ, фавран сумдаркор, марамат занг занен. дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ, мардуми сарбаланди ноҳияи восеъ, ина марамат, бениҳоят варианти соз, 4 комнатага, 2 сотиқ замин, деҳаи Ибрат, ноҳияи восеъ. Ибрат ихудаш соседи Держинай, дӯстон. хито медонем ки Ибрат ки ҷодай мардуми восеъ. ҳамин район Ибрада часпидагӣ, дӯстон. 230 000 сомон нарх. нигоҳ куненда, ҳавлира бинен, ҳавлира. ина хонаҳо 230 2 сотиқ замин, 4 дар хона. рақами ахираш 85 да. ҳози занг занен, хонара саросимавол бихарен. 2 сотиқ замин, 3-4 дар хона, ҳамоми даруна, спанни 7 ба 3.5 мега. боз ҳамон мақсад дора, ошхона берундаи ҷои номпазӣ, ҳоҷатхонаи беруна қарор дорад. занг занен, дарвозаи фасони хуши замонавӣ. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз, ина ми домда мо дорем квартира. ин домда ки ҷоя? ин дом дар шаҳри Ваҳдат назди ҳайкали модари худмонда қарор дорад, дӯстои азиз. якхонагай, этажи дуюмай, 41 квадратай, шкатуркагай, монтажкагай, тиреза дора, бачаи азиза. хулоса 239 000 сомон арзиш. рақамҳои 67 занг зад пурсон бошен. 239 000 сом дар назди ҳайкали модари худмон. 41 квадрат, этажи дуюм, як хонага. дӯстон, комментария кунен. шумо фақат комментария кунен, далши видеора ждат кунен. ҳамин хел бе коммент ждат накунен, дӯстон. вақте ки шумо комментария карден, мо аз рӯи комментҳои шумо ҳаракат канавор мекунем. мебинем ки талабот ҳаст. мисол мебинем ки ай Ваҳдат гуфтесен, мебинем ай Ҳисор дар корай, ё ки ай Восеъ Клуб дар корай, ай ҳамун тарафу мақсад мо эълон мекунем, ё ки доштагиро рӯӣ мекунам, мо набор карда пешниҳоди шумо карда мегирем. ҳамин домда хонаи мо қодир занг зад пурсон шумо азиз. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду комната квартира дар ошиёнаи дуюм, масоҳати 47 квадрат. хуб, табашар истиқлол, яъне ки дар вилояти Суғд қарор дорад. ассалому алайкум, хонаи фурӯшӣ дуҳуҷрагӣ, дуюм этаж дар вилояти Суғд, шаҳраки Истиқлол, табашар бо диван, мебелаш фурӯхта мешавад. документҳои сатҳоиза фавран савдо мешавад. аз вилояти Суғд, дӯстон, онамо тарафи шаҳраки Истиқлол табашар, мақсад нами хонара қабул кардем. кадомитон лозима ина квартира, дӯстон, этажи дуюмда, ду хонага, 47 квадрат, ремонтошам тайёр хушроакай, 245 000 мега. агар ки интереси боша, ина марамат рақамошонда занг зад пурсон шавед. мардуми вилояти Суғд ҳамҷа ҳастен?
ку бошен як камент як ягон камент мо фаҳмем ки ҳамҷо боша мардум бо бисёр хона навор мекунем. Мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, аз шаҳри Бохтар, кӯчаи 1 май, доми 4 якхонага квартира аст ки дар этажи сеюм, масоҳати 31 квадрат. хона дар ошёнаи сеюми 4-ошёнага дом қарор дорад. то бозор 5 дақиқа роҳ. мактаб наздик. маркази шаҳр. болои бонки Душанбе Сити. ошёнаи сеюм, доми 4-ошёнага 270,000 сомон. Я бор дига мегӯм. Якхонага, этажи сеюмда, доми 4 этажа, 31 квадрат, кӯчаи 1 май, доми 4 этаж, доми 4, болои Душанбе Сити бонк. 270,000 сомон. лозим бошад занг зад пурсоншем. дӯстон, мегзарем ба 8-мин квартираи фурӯшии имрӯзамон. дар ҳамин дом дӯстон, мо якхонага дорем ки масоҳати 26 квадратай. дар ошёнаи 11-умай, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, дар Гипразем, назди мактаби рақами 91. 345,000 сомон нарх. Якхонага, этажи 11, 26 квадрат, якхонаи хушроҳак. 345,000 сомон бо ремонти тайёри замонавӣ. дӯстон марҳамат, кадомитон да лозимай, ноҳияи Сино, Гипразем, назди мактаби рақами 91, шаҳри Душанбе занг занем. дӯстон, мегзарем ба 9-мин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ина дӯстон марҳамат, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ, 2 комнатага, 3 сотиқ замин плюс бо калидор, дар шаҳри Ваҳдат, 310,000 сомон арзиш. гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, забори гирифтагӣ. ина растаи калон дӯстон, 310 бо муомила дорад. 3 сотиқа, 2 хонага, шаҳри Ваҳдат. далчи дар ки ҷо буданаш, кадом маҳалла буданаша, метавонен занг зад пурсоншен. кадомитон хона рой мекунед дӯстон, ҳамун адресҳои хонаҳотона пра рой кунед. хонаи шумо кадом тараф дай, кадом маҳалла, кадом ҷамоат дай, ҳамаша пра када нависонда рой кунед. ина нигоҳ кунед рекламара. шаҳри Ваҳдат, 2 комната, 3 сотиқ бо калидор, 310,000. рақамошон 6603. далчи адрес нест. ба ҳам хотир просто баъд соҳибмулка бисёр баъд беҳуда занг зан мегиранд. мегзарем ба 10-мин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ, 3 комнатага, 3 сотиқ замин. хуб, шаҳри Душанбе, деҳаи Ҳуснобод дӯстон, деҳаи Ҳуснобод қарор дорад. арзиши хона 300,000 сом. рақамҳои 020202 метавонен занг зад боқӣ монда маълумотро бигиред дӯстони азиз. 300,000 сомонӣ. ва дӯстон, мегзарем ба 11-мин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. маҳаллаи Каратегинский, кӯчаи Охток, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе. ноҳияи Рӯдакӣ, маҳаллаи Каратегинский, кӯчаи Охток, назди мактаби миёна, садик, масҷид, магазин. хонаи мо мега дорои 1 калидору 1 ҳуҷра аст ва 2 сотиқ замин дорад.
техпаспорт ҳастай, ҳуҷҷатош техпаспорт дора. Якхонага дасотиқа 350,000 сомон арзиши хонамон бо муомила мекунем, мега кӯчаи Охтоб. Марамад дӯстон, кадом метавон ҳамин тарафо ина марамад лозим бошад занг зад боқимонда маълумотро бигирен. дӯстон, мегзарем ба 12-умин хонаи назди ҳавлигӣ. 490,000 сомон ина марамад ов. Диден? Ду ҳуҷрага, масоҳати 3 сотиқ замин. Дар Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур. Як қисми ҳавлӣ фурӯхта мешавад. 2,6 сотиқ фурӯхта мешавад. Ду хонаш қатӣ. Ҳоҷатхона, ванна, ошхона, тандурхона, об свет дора. Дарвоза алоҳида ноҳияи Шоҳмансур деҳаи Ҳалқаҷарда қарор дорад. Бача азиз, марамад дӯстон, Ҳалқаҷар, деҳаи Ҳалқаҷар, ноҳияи Шоҳмансур 490,000 сомонӣ занг занед. дӯстон, мегзарем ба 13-умин хонаи назди ҳавлигӣ. Инаи хонара бинен дӯстон. Диден хонара чӣ хел зурая? Идаги ҷоҳай як хонага ҳай мега 2 сотиқ замин дора. Ина ҳоҷатхона, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе 550,000 сомон арзиш ки бо муомила. Рақамҳои 0692 аз думи Саудо ТВ занг зад боқимонда маълумотро бигиред дӯстон. 2 сотиқа як хонага занг зад далши пурсоншен. дӯстон, мегзарем ба 14-умин хонаи назди ҳавлигӣ. 450,000 сомон хона. хонаи заминӣ дар Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ деҳаи Машъал аз мости 46 тарафи дасти рост роҳи Ленинский район пеш аз постигаӣ. Ду дар хона, калидор, баня, ҳоҷатхона, оби гарму хунук, свети постояно, бо ремонт метрои зиндагӣ мекунӣ. То пеши хонара роҳ асфалт, ҳуҷҷатҳои 100%, заминаш 2 сотиқай. 2 сотиқ зиёк тарак мега. Аз пушти хона боз замин дора. Барои хона сохтан срочна пул дар кор, бо арзон мешавад. 450,000 сомон занг занен. дӯстон, навори мо ирӯзаш видео тамом шид. Чизе буд ҳамаша мондем. шумо фақат серьёзни гуфтесам комментар якнен. ҳамин якта лайк чияй ки намемонем. бачаҳои азиз, каси мара мешнава, ҳамин лайкҳоро бимонен, дар канал подписатсия кунен. зинда бошен.